Ассалому алейкум, ёру дӯсту, бародарое ки ҳама вақт дар бари мо ҳастен ва моро дастгирӣ мекунем. Мо ҳама каса медонем ки пага 6 бародари тоҷики мо дар шаҳри Москва баромад мекунанд. И як пешравии миллати мо, пешравии тоҷикое. Ва ман мехоҳам гуфтан ки пага ҳама каса варзишгарора ва номи тоҷика ва номи миллати мора бардорем ва ин маъракаи моe. Барое ки иминое барои ами карда барои тоҷико организоват кардагиянд ами Лигаи Эсия. Ҳама каса биёед дастгирӣ кунем. Тамиза, ахлав, фаросатамо дар ҳамаҷа илтимос нишон битем. Ягон корои хато, корои пастӣ нашава, бисёр хуб мешед. Бо ҳамамон медонем ки дар чӣ вазъиятҳо ҳозир ҳамин дар шаҳрҳои Русия қарор дорад. Барои ҳамин ҳама каса илтимос биёен нишон битем ки мо кӣ ҳастем. Мо тоҷико яке аз миллат ва халқе ҳастем ки мо ҳамавақт дар сатҳи баланд бидем ва мемонем. Тоҷикистон ба пеш!